саломи шумо дар канали Тимур. имрӯз мо дар бораи криптовалюта ва аксио гап мезанем. Дар охирон 30 рӯз чанд процент валютаҳо электронни валютаҳо ки аз ҳама бисёр қимат шуданд дар ин 30 рӯз, мобайни 30 рӯз 4 валюта электронӣ мебошад. Валютаи электронӣ Ethereum, XRP, Binance Coin, Bitcoin Sliver. Дар як моҳ Ethereum 75.26% қимат шуд. XRP дар як моҳ 72.43% қимат шуд. Binance Coin бошад 71.10% қимат шуд дар ин як. Bitcoin Sliver и Bitcoin Cash 5.60% қимат шуданд. агар шумо дар як моҳ пеш дар ин электронни валютаҳо пул мегузоштед, яъне ки электронни валютаро мехаридед, шумо 75% пули худро зиёд мекунед. $100 мехаридед, $175 ки $75 аз ҳама бисёр қимат шудаги электронни валютаҳо, ин ҳама бисёр хестаги валюта ин Avent Land 115.4% қимат шудааст. боз валютаи дуюмаш ChangeLink мебошад, он 102% қимат шудааст. аз валютаи Zcash бошад 82.17% зиёд шуд. ва дигар электронни валютаҳо қариб ки 70-50%. дар ин Ether и Dogecoin ҳам медарояд. агар ки хоҳен чӣ хел электронни валютаро бихарен, дар комментарий нависен ки мо мехоҳем ки бихарем ҳамин валютаро ва ман барои ин отдельно видео мебурорам чӣ хел харидан мумкин аст электронни валютаҳоро, криптовалютаҳоро чӣ хел харидан мумкин аст. барои ҳамин нависед дар комментарий ки мо мехоҳем ва ман барои ин видео. аксияҳоям бисёр қимат шудагианд. дар ин вақти пандемия 2150% қимат шудагианд баъзи аксияҳо. агар ки шумо дар ин вақт пул мегузоштед дар ин аксияҳоро мехаридед, шумо пули худро 2150% зиёд мекунед. компанияҳое ки барои ёфтани ваксинаи коронавирус кор мекунанд, ин американский компания мебошад ки Johnson ном дорад ва Pfizer ном дорад. ин аксияҳо барои ёфтани ваксина кор кардастанд. компания Johnson 30% қимат шудааст аксияш. як аксияи бисёр қимат шудааст. ин аксияи Allied Health Care мебошад ки он 2150% қимат шудааст. ин аксияш аз $2 то $45 қимат шудааст. аввал буд $2 ва ҳозир $45 қимат аст. вақти 21 то 28 феврал он ябора $48 шудагиаст, лекин ҳозир $14 мебошад. ва ҳозир бо як дигар аксия аст Alpha Pro Touch аз 20 то 28 аксияш 750%, аз 3.88 сент то 19.35 сент хестагиаст. Biopharmaceutical он вай 400% хестагиаст. и боз аксияи BioNTech 275% қимат шудааст аксияш. Fosun Pharma 48%. аз ин хулоса бароварда мешавад ки агар ки шумо ҳамин аксияҳоро мехаридед, пули худро даже 2000 баробар қимат мекардед. 2000% бисёр мекардед пули худро. барои ҳамон подписатсия кунед да ин канал, барои маълумот гирифтан ва барои пул кор кардан. ман будам бо шумо Темур Фавдулло. хайр то боздид.